тортора дидаистен духтаро, ҳамаш тортои новинкае духтаро, ҳамаш рецептои фасонай. Ина марҳамат ҳар ҷода инамуд тортора пухтанша нишонтон наметиҳанд, лекин ман я духтаракам медонам, шумода тавсия метиҳам. бовар кунед пухтупазошта гап нестай, ҳамаш нигоҳ кунед чӣ хел тортои эксклюзивай, пухтупазои хушрӯвай. курс дора, курси охирон шай духтаро успед кунед 20 намуд пухтупаза нишонтон метиҳа. баъдан ами трайфл, блинный вай ролл ҳастай, баъд бо чӣ ҳастай, инчунин анам хел ваё ҳастай, диден трайфлои стаканчику дигар ҳамаи чизои ҳами фарқкунандай. ина ёшам ба маззаи духтаро пухтупазаш аҷоиботай. ина марҳамат агар хоҳем ки курси охирони нами духтарак да иштирок карда соҳиби як касби хуб шавен, пухтупазои зура ёд бигирен, марҳамат 600 сомонай зиёда аз 20 намуд ширинию торта шумода нишон метиҳа, гарантияш катӣ ёд метиҳа. марҳамат нависенша, ман рақамоша мемонам дар рӯи экран, бинависен, бо шумода мефаҳмона ки чӣ кор кардан дар кор. нигоҳ кунед пухтупазоша аҷоиботай, маззашта гап нест. субҳ хайр духтаро, сӯзе назен саломатиё хубай. ҳазор раҳмат барои табрикототон, беҳад бисёр навистаистен. ҳазор раҳмат барои меҳрубониву барои янами қадар суханои хубтон. ҳар он чизе ки мада магазини Victoria's Secret даём тамошобино наворгирӣ туҳфа шунавиден. ҳазор раҳмат шумода эҷа навор гирифтем. Пакетотон ба номи магазинтон будая, ман наваҳмия додум чихе нас. хулоса буракои навшона ма видео кардагим Victoria's Secret меброяд тамошо кунед. раҳмат духтаро, бори дигар ҳаматонда раҳмат ки ҷон барои туҳфа. саломат бошед, худо саҳ шавед. ҳазор раҳмат. ҳама вақт анам хел занаки хушрӯи пешравӣ. раҳмат. эҷада духтаро яҷо омадагим видео куне я магазин бовар кунен сумкошон медонен расистки будаем қа хушрӯ. ман сумкагир набудам, кӯдакода ҳозир гуфтам дертар мегирам, неки сумкаошон зур. 3 та сумка гирифтестам эҷа барои духтараком. фасони бадай борошон медонен ҳамаш валберсо аз он даяй. и борое ҳастай ки мисол бори гуанҷӯяй специально барои Россия тайёр мекунанд ку анам хали борай. ино ай Россия эҷа омадагиай, фаҳмиден боро. хулоса беҳад зур Россиядам точка доранд. анам борои уҷара овардагиан хушрӯвай ҳар ҷода намёвен, сифатошон аҷоиботай духтаро. 180-200 сум сумка, иҷада 100 сум, 99 сум, хулос ҳар хелайда арзонай. баъд инай барои коргароям як бурак биненда чармои тоза сумкаҳои 400-500 сум, иҷа 280 сомон, 200 сомон, 250 сомон хушрӯвай. бо биёен хитон бинен. озир суроғаша мегум биёен. бозори Корвон тарафи Пажарка, 7-ум дарвоза, 10-ум қатор. ина нигоҳ кунен худашай пакетошон маълумай. ай бозори садоводай дидена борошон ҳамаш чӣ хеле гуфтум. ина чемоданам доран аз 150 сум сар мешава. шок нарх бовар кунен. сифатоку як тарафиста, нархошон беҳтаринай. марҳамат биёем. страничкашон отметид мекунам, мисол суроғара наёфтен ё ки дигар бо катихчонам суҳбат шавен. ина сумко медонед чанд сумай? 50 сомон. духтари бачагӣ 50 сомон. мактабиай ирӯзози рилсда мепартом видеоша ҷудогона кардагим. и бо оптовиш арзонай духтаро видео кардагим мепартом. бидроен тамошо кунен ба ҳазур.